онҳое ки аз сафедшавии пӯст азият мекашанд, доруҳои ширкати мо барояшон хеле ҳам муфид аст. Пигменту таблеткаҳо ва мазҳо давои бемории шумо ҳастанд. Барои табобати бемориҳои писариязу мазу собунҳо низ дорем. Барои буғумдарду ревматизм бошад, доруҳои табобатӣ пешниҳод месозем. инчунин барои нараку доначаҳои рӯйро гум кардан ва ҷинҷи рӯйро бартараф сохтан аз доруҳои ширкати соҳсавдо истифода намоед. шабнами Сурайё аз нахустин сарояндаҳое ки имрӯз дар Тоҷикистон ва берун аз он мавқеъ ва ному нуфузро пайдо кардааст маҳсуб меёбад, ки ҳамеша мавриди назари мухлисонаш қарор гирифтааст. ҳафтаи гузашта мухлиси ашаддӣ ва дӯстдори таронаҳои Шабнами Сурайё ба мо дар тамос шуда оиди як овоза хабар дод, ки аз шуниданаш ба ҳайрат афтодидем. ба гуфтаи мухлис, гӯё Шабнами Сурайё бо Қайс ном сарояндаи афғонтабори муқими Амрико оиладор шуда форсзабононро ба ҳайрат оварда бошад. то ҷое воқиф ҳастем, Шабнами Сурайё бо сарояндаи афғон танҳо чанд дуэт сароида дар консертҳои калони ӯ ки дар Амрикову Аврупо баргузор гашта буданд иштирок карда буд. аз ин бармеояд, ки онҳо бо ҳам ишқварзӣ карда баъдан издивоҷ намудаанд, мегӯяд ин хонуми хурдакак, ки мухлиси ашаддии Шабнами Сурайё аст. барои донистани ҳақиқат мо тамоми сомонаҳои интернетиро сар халонда бохабар шудем, ки Шабнам ва Қайс бо ҳам риштаи ҳамкорӣ баста 10 суруд ҳамагӣ якҷоя сароидаанд, на ин ки бо ҳам издивоҷ кардаанд. дар ҳақиқат издивоҷи ин ду ҳунарманд овозаи бар дурӯғ буда ягон асоси воқеӣ надорад. Шабнами Сурайёро дар кишвари мо ҳамчун сарояндаи дурахшон ва хушсадо эътироф намуданд. ӯ ҳафтаи гузашта бо як кори хайравияш тамоми истифодабарандагони сомонаҳои интернетиро ба ваҷд овард. ҳодиса чунин сурат мегирад: Шабнам вақте дар назди тарабхонае аз мошин берун мешавад, зани бечораи миёнасоле он ҷо истода буд. Шабнами зеборо соҳибони тарабхона ва пешхидматҳо пешвоз гирифтан мехоҳанд ва ба нишастан даъват мекунанд, вале Шабнами Сурайё ба зан чанд суол дода мепурсад: шумо сер ё гурусна? Пиразан мегӯяд, ки гуруснаам, аз субҳ чизе ба даҳон набурдаам. Шабнам баъди шунидани ин суханҳо ба пешхидматҳо мегӯяд, ки ман хӯрокро дар ин ҷо бо ин зан мехӯрам, ва ин сухани Шабнами Сурайё ба ҳаводоронаш писанд омада аз хубиву хайру саховати ӯ аҳсану офарин хонда дар комментариҳо ӯро таҳсин гуфтанд. ногуфта намонад, ки Шабнами Сурайё духтари примадонаи саҳна Сурайё Қосимова ва хоҳарбузурги Фарзонаи Хуршед мебошад. Шабнам аз соли 2007 ва 2008 рӯи саҳнаи тоҷик падид омадааст ва дар ин муддат сурудҳои зиёд сароид, ки то ҳол мардум ин сурудҳоро гӯш намуда аз садои ширадори ин хонуми зебо лаззат мебаранд. Шабнами Сурайё модари як духтар бо номи Шарифамоҳ буда, пас аз ҷудо гаштан аз шавҳараш дигар оиладор нашудааст. дар кишвари мо сурудҳои беҳтарини ӯ бо номи Ёди ту, Гирифторад ман, Кулоби ман, Биё ки бирем боғ ва ғайра, ки номи ӯро дар миёни мухлисонаш хело ҳам азиз гардонидааст маҳсуб меёбад. бача чӣ гап? қолинҳо арзон шуданд. мағозаи Сунлай қолинҳои арзонро пешкаши харидорон намудааст. қолинҳои мағозаи мазкур аз Эрону Туркия оварда шуданд. бо сифати аъло ва нархи дастрас метавонед харидорӣ намоед. қолинҳои эронӣ аз рӯи аксия арзон шуданд. акнун 1 метри мураббаи он 470 сомонӣ арзиш дорад. 1 метри мураббаи қолинҳои бо сифати туркӣ бошад, бо нархи 95 сомонӣ фурӯхта мешавад. шитобед, аз аксияи мағозаи Сунлайт дер намонед. рақами тамос дар рӯи экран.